духтаракои хушрӯ ира бинен. Созен нағзен ира бинен чихе фасон. И бори новинка. Ино шифон помбах барина резинка айнеким. Бинен да духтарако ҳози ма шумо да нишон метим. Ина иҷош бархатай диден. Ана инаш бошад ранги резинкай. Мана беҳад хушрӯ нархаш 290 сомон донада. Касе ки опт мегирад духтарако бо арзон мешава. Ранго беҳад рангои хушрӯан. Ҳамаш рангои фасонай. Иша бинен бо чихе рангай. И дига гилай диден. Аз иглам бо чанд та ранги дига дора. Мана ай пеш рангошон да гап нест. Баъд сангчиоша аҳамиятен. Ҳамаш намхе пири сангай духтаро. Мана омада ай пеш бинен бозори Корвон тарафи Тило бозор 7-ум дарвоза 2-ум қатор подвал. На агар доставка хоҳем доставкаам дорем. Ма рақамҳои савдогара мемонам. Шумо метавонед ки ҳамроҳшон ҳамсӯҳбат шуда дар бораи доставка бо маълумоти бештар гирен. тамошобинани азиз, дар иҷа боша ман мехоҳам шумода боз ҳам анами пудрара тавсия битим. Аллакай як бор ман нишон дода будам, дар бораи пудра гап зада будам. Беҳад пудраи зурай, оригиналай. Мекован, бисёриё мековани пудрара дар ҳар ҷо нест духтаро. Марҳамат пудраи оригинал аз ин фирмаҳои туршам буромадаги ма шумо да нишон метим. Ира бинен чихе эффекти зур дора. Руранам хеку бовар кунед ранги пластмасӣ мекуна. Чӣ камбудие доред маҳкам мекуна. Баъд медонед и анам хе стойка. Мисол саҳар ами пудрара мемолен то бегаҳа меиста. Марҳамат духтаро метавонед ки хитон анами хоҳарак да нависен. ҳози акция рафтестай. И пудра нархаш 200 сомонай некер шумо да 120 сомон да метиан акцияда. Мана бинен чихе хушрӯвай. Ози дуруст пас духтаро мисол офтобӣ мешава, аллакай таналли намешава карда. Барои авай аз анами пудра бигирен. Ози бисёр салонода амир пудрара истифода бурда истиян. Баъд духтаро аз ҳами фирма вайшам ҳастай. Тушам ҳастай. Эффекти тушам беҳад зурай. ҳози ма дарафти навор нишон метим. Да ин навор ӯ қабул наметова духтаро эффектиш. Вадастойкияй бад туш. Лекин шумо метавонед ки рафта ай пеш бинен. Анами хоҳарак да ё заказ кунен доставкатон мекунан бинен. Тушам акция рафтестай. Нархи и 160 сомон буд. ҳози 110 сомонай. ҳам туш ҳам пудрара ами якташа мегирен. хеле мебарад духтаро. срокошон то 2026 ай духтаро. Ина духтаро ира бинен чихе хушрӯ эффект метия. ҳам вай мекуна пӯшни мекуна миҷара дароз мекуна. баъдан бо вай мекуна вадастойкияй. хулоса беҳтарин тушу беҳтарин пудраяй духтаро. марҳамат бори оригинал ки дар кортон боша инами духтарак да нависен.